салом то тамошобинони канали ман. Зиёда аз 1 сол мешавад, ки ягон хел видео намондаам, барои он ки мо ҷойи нав кӯчида будем, бисёр кор доштам, банд будам, лекин худо ба шукр амин саҳар вақт дорам, ки ҳамон кам кам шаҳодатҳое ки корҳое ки худованд дар зиндагии ман кард, ба дигарон ҳам нақл кунам, ки дигарон ҳам баракат ёбанд. Медонед, дар яке видеои ман як нафар комментарий навист ва гуфт, ки намешад ки румол пӯшӣ. Ва медонед, хай румолпӯшӣ чӣ аст? Ман румол мепӯшам, агар мепӯшам, барои худ мепӯшам. Дар фикрронии одамои мо ин аст, ки агар мехоҳӣ ки худопараст бошӣ, румол пӯш, яъне ки гӯё ки ҳиҷоб кун, дасту рӯятро маҳкам кун. 7 сол дар Афғонистон зиндагӣ кардам ва чизе дидам, ки аҷиб. Медонед, шаҳвати инсон дар даруни мағзи сар аст, дар даруни дил аст, на дар чашм. Дуруст аст, ин маъно надорад, ки ҳоли бараҳна гардад ҳама луч. Не, ин ҳам нодуруст. Вале фикрроние, ки шаҳват аз дидан меояд, ин ҳам 100% дуруст нест. Дуруст, қисми бадане ҳаст, ки зан аз мард фарқ мекунад ва беҳтар, ки ҳамон қисмҳое, ки фарқ мекунад, пурра маҳкам бошад. Лекин бинед, ин тарафи даст аз зан ҳам ҳамон аст, аз мард ҳам ҳамон аст. мӯи сар аз зан ҳам ҳамон аст, аз мард ҳам ҳамон аст. ин одамро ба шаҳват намеорад. Барои чӣ ман мегӯям? Барои он ки дар Афғонистон ҳамон гуноҳҳои шаҳватӣ, ҳамон таҷовуз, ҳамон зино ба зану шавҳар, бевафогӣ монанди ҳар давлати дигар аст. Гарчанде ки духтарҳо аз синну соли шояд ҳатто 6-солагӣ пурра аллакай сарҳои худро мебастанд. Занҳо пурра рӯйҳои худро маҳкам мекарданд. Дар кӯча роҳ мегаштам як рӯз дар Кобул, зан дар бурка пурра маҳкам кардааст, вале як мард аз пушташ меерад, ба вай гап мезанад. Маълум, ки аз ҳамун гапҳое, ки дар кӯчаҳои давлати худамо ки гап партоӣ мегӯем, гап мепартояд. Гуфтам не, шаҳват дар дарун ва аз зиндагии худам ҳам медонам. Медонед, ман мумкин 15 сола будам, 16 сола будам, ки ҳамин хонамо падарам китоб оварданд. 1001 шаб. Китобҳое, ки ба номи 1001 шаб, гуфтанд, ки ин китобҳоро ҳеҷ кас даст нарасад, нахонад. Хай, мо гуноҳ дар даруна мо аст. Ҳамин ки шунидем, ки мумкин не нарас, ҳамура мехоҳем фаҳмидана. 15 сола будам. Оҳиста оҳиста як китоб таги болиштам мемондам, шаб мехондам. Ман китобхониро дӯст медоштам. Анамун китобҳо саҳнаҳое дошт, ки саҳнаҳои дар китоб навишта шуда буд, ки саҳнаҳои он қадар хуб набуд. Майнаи сари маро заҳролуд кард. Ҳамун китоб сар кард. Баъд чанд китоби дигар хондам. Баъд хай худи шумо мебинед, ки дар телевизион баъд аз дар телевизион чӣ хел рекламаю чӣ чизҳое, ки нишон медиҳанд барои майнаи сари ҷавонон нағз не. Хуллас, майнаи сари ман аллакай олуда шуд. Фикрҳои бад мекардагӣ шудам. На дар чӣ хел гӯям, интернет он вақт набуд, дар интернет намерафтам. Китобҳои ин хел, ки суратҳои луч дошта бошад, нигоҳ намекардам. Лекин дар ин ҷо ман барои худам ин тасвирҳоро месохтам. Баъд вақте ки аз ҳамин китоби Инҷил бохабар шудам, аз Исои Масеҳ бохабар шудам, имон овардам ба Исои Масеҳ, ҳамин дар дили худ фаҳмидам, ки ин чиз ба Худованд намефорад. Ин чиз ақли маро заҳролуд кардагӣ, ақли ман вайрон. Дуо кардам. Баъд медонед,
як ба касе ҳам гуфта наметавонистам. Ин як шармандагӣ ҳис мекардам. Ба кӣ мегӯям? Лекин як рӯз бо як дугонаам роҳ мерафтем, ки ӯ гуфт: аз ту як хоҳиш дорам. Ман гуфтам: чӣ хоҳиш дорӣ? Вай гуфт: илтимос, барои ман якта дуо мекунӣ? Ман як проблема дорам. Дар ҳамин фикри худам ман фикрҳои ифлос, фикрҳои фасод, фикрҳои ҳамин хел зиную ҳамин чизҳо мебиёяд. Ман аз ҳамин чиз озод шуда мехоҳам, гуфт вай духтар. ҳамин тарафи вай нигоҳ кардам. Ман гуфтам: ман барои ту дуо карда наметавонам, чунки ман худам ҳамин проблемаро дорам. Ман худам аз ҳамин озод шудан мехоҳам. Ха биё якҷоя дуо мекунем. Худованд чӣ хел ба мо ёрӣ мерасонад. Дуо кардем якҷоя ҳамон ҷо. Баъд дафъаи ояндааш вақте ки омадам дар маҷлисе ки мо имондорон ҷамъ шудем, ҳамон ҷо як нафар дарс медод. Вақте дарс доданаш гуфт, ки медонед, худо бо мо аҳду паймон бастагӣ бо халқи худаш, бо пайравони худаш, ва барои бастани ин аҳду паймон хуни Масеҳ рехта шудааст вақте ки ӯро дар салиб куштанд. Ва ин хуни Масеҳ ин аҳдро монанди мӯҳр мезанад. Ва аз рӯи ин аҳд чӣ хеле ки масалан ҳар як шартномаю аҳд ба як шарт меоянд. Аз рӯи ин аҳд Худованд ҳамаи бойгарии худашро дастраси мо гардондааст ва камбағалии моро ба худ бурдааст дар салиб. Ҳамаи саломатии худро ки ба мо додааст, вале касалиҳои моро ба худ бурдааст. Ва гуфт ҳамаи гуноҳҳои моро дар салиб ба худ гирифт, вале ба мо покию тозагӣ дод. Ҳаминро шунидам, гуфтам: Худованд, ҳамин рост аст, ҳаминро ман мехоҳам ки дар ҳаёти ман бошад. Ва касоне ки масеҳӣ ҳастед, шумо медонед ки Худованди мо ба мо фармудааст, ки мо ҳар вақт ба хотиррасии худ ки дар салиб ӯ чӣ кор кард барои мо, барои ҳамин аҳду паймоне ки бо мо баста шудааст, мо як бурдаи нон ва як камаки нӯшидании ангур қабул мекунем. Барои хотиррасон, ёддошт кардан, ёддорӣ. Барои ҳамин ҳамуро мо ҳамун рӯз кардем. Ёддорӣ кардем ва ман гуфтам, ки аз рӯи ин ёддорӣ, Худовандо, ҳамаи гуноҳҳо, ҳамаи ифлосӣ, фикрҳои ифлос дасти ту месупорам, Худованд. Ҳаминро ки гуфтам, бовар кунед, Худованд маро озод кард. Ин хел нест ки фикрҳо намеомаданд. Меомаданд. Лекин пештар вақте ки фикр меомад, ман мешиштам, ин фикр ба ман маъқул буд, мешиштам, фикр мекардам, баъд як ҳиссиёт пайдо мешуд. Лекин вақте ки ҳамин озодиро пайдо кардам, ҳамин ки як фикр меомад, мегуфтам: не, ман ин фикрро намекунам. Ман озод ҳастам аз ин фикр. ҳамин хел камтар давом дод. Яке фикрҳо ҳам гум шуданд. ҳамин хел ҳаёти озод, вақте ки майнаи сари ман, ақли ман аз ифлосиҳо пок аст, аз ҳамун фикрҳои ифлос ки ман фикр мекардам барои худам, ҳамихе кино, мисли кино месохтам, пурра озод ҳаст. ин озодӣ дар Исои Масеҳ ба мо дода шудааст. Барои ҳамин бародар ва хоҳарони ман дар Исои Масеҳ ин озодӣ ҳаст. Дуо кунед ва дар ёддошти вақте ки ёддошти Исоро мекунед, нон ва ҳамун нӯшобаи ангурро қабул мекунед, донед ки гуноҳҳои шумо, ифлосии шумо ҳамашро Исо дар салиб гирифт ва ба шумо покӣ додааст ва шумо метавонед ки ғалаба кунед ба ҳамаи гуноҳҳо. Шаҳват, Худованд онро ғалаба кардааст. Шаҳват дар дурун аст, аз дидан не, аз дарун меояд. Барои ҳамин дар кор ки аз дарун пок шавад ва Исои Масеҳ метавонад аз дарун пок кунад, чунки ман дар зиндагии худам ҳаминро таҷриба кардам. Рӯзи хуш барои шумо. баракат ёфта бошед.